Салом алейкум духтаро. Ҳамакаса сӯзен хубен. Духтаро ина боротон омадагиай. Аз нишон метим иҷа борои клиентоан. Мисол шумо агар заказ кардани бошен да WhatsApp ма менависен. Ма шуморо да группа добавил мекунам, борома да группа мепартом қати нархошон. Аз нишон метим ки чӣ намуд боро мо дорем духтаро. Инҷа пастелай, ёрам пастелан, киртаҳай инаи капта киртаҳай ва ё пешбандака инаи пенюарай. Иҷа дани хали пенюаро дорем, бо ини хали киртоҳо дорем, двойка, и ҳам двойкашай, ҳам халати дарозшай. Ина хали домикои детски дорем. Ина ё пакетикакои барои ин чи талеркаву косаву барои дуруни халадани дамонданай. Ина двойка чои дилак, ирам пенюарай. Ина материалои ҳозиам ёмода шудагианко. Ҳам хали нигина дорош. 180 сомонай. Бо ҳастан итальянка материалш ваяй. Ва ё қиматандо. И халатай, инаи пуфакан ё барои ден раждения. Ина ё киртаҳан. Ёрам киртаҳай, иҷа киртаҳ. Ина михед духтаро чӣ кунен? Да WhatsApp бинависен номерома да рӯи экран мемонам. Бинависен да группа добавитон мекунам. Борома да ҳамун группа мепартом нархошон қати.